ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз ва пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. 4 камера дорад дӯстони азиз. Ина марҳамат, якташ дар сталбаи пеши хона, яктаи дигараш дар даруни ҳавлӣ, боз яктаи дигар дар пеши меҳмонхона ва охиронгиш дар пушти ҳавлӣ. Марҳамат дӯстони азиз, 6 сотиқ замин ва 8 дар хона дорад. 2 та кухни, 2 та баня, як ҳоҷатхона, аловхона, гараж, анҷомхона ва подвал. Бениҳоят ремонти хона аҷоибот мебошад. Марҳамат, сар мекунем. Дар ин ҷо ҳамом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷра. Дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, кухни ва 2 та ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. Дар ин бино 4 хона, ҳамом ва кухни. Аз ин ҷо раҳ то меҳмонхона ва подвал, дари склад ёки сарай ва гараж. Бисёр бад гап намезанем, аз ҳамин бино сар мекунем. марҳамат тамошобинони гиромӣ, дар ин бино 4 хонаи истиқоматӣ ҳаст, 1 та кухни ва 1 та ҳамом. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм. Дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, кухня, ҳамом ва 4-ум ҳуҷра. марҳамат тамошобинони гиромӣ, аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ сар мекунем. ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамаи чизош нав ҳастанд, оли ягон хел истифода бурдагӣ не. ҳамаш нав мебошад ва ҳамаш меистад. ва ин дӯстони азиз ҳамагӣ якум хона ҳаст. обши ҳавлӣ 8 дар хона дорад. ҳозир мегузарем ба дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, ҳар як хона таъмири бениҳоят хуб дорад. хеле ки гуфтем, ҳамаи мебелош нав мебошанд. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷраям ҳуҷраи хоб яъне спальни мебошад. документҳои хона ҳамаш 100% мебошанд, светшам ҳамавақта. хона ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор. номи пешинаш деҳаи Гурхурда мебошад. мактаб, масҷид дар назди хона. 8-10 минута роҳ тақрибан то маркази шаҳра, яъне то стадиони Нава ва стансияра. мегузарем ба кухни. обши ҳавлӣ 2 кухни дорад. хона 3 та яхдон дорад. ина якум, дуюм, сеюм гиш бошад. дар дуюм кухни ҳаст дӯстони азиз. ҳар се ҳамин яхдон ҳамаш меистад. мегузарем ба ҳамом. обши ҳавлӣ 2 ҳамом дорад. якташ дарунӣ, яктаи дигараш дар берун. мегузарем ба охирон хонаи ҳамин бино, 4-ум ҳуҷра. тамошобинони гиромӣ, ҳавлӣ боз 4 хонаи дигар дорад. ина марҳамат, мегузарем ба 5-ум ҳуҷра, меҳмонхона. дар ин ҷо дӯстони азиз подвал ҳаст ва дари меҳмонхона. аввал аз меҳмонхона сар мекунем. марҳамат, 5-ум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. ҳатто ҳамаи курпачаҳошам ҳамаш нав мебошанд ва ҳамаш меистанд.
акнун мегзорем ба такхона яъне подвал. боз се ҳуҷраи истиқоматӣ ҳаст дӯстони азиз бо ҳаммом, ҳоҷатхона ва кухнӣ. инҷо бошад дуюм ҳаммом. ҳоҷатхона. шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. ина марҳамат хона 4 камера дорад. дар ҳамин экран ҳамаашро дида метавонед. дар ин ҷо бошад кухнӣ ва 2 ҳуҷраи истиқоматӣ. марҳамат аз кухнӣ сар мекунем. ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо дар ҳаст, дари ҳуҷраи хоб. нархи хона бошад $110,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. боз савдоам мешавад, алиш намешавад дӯстони азиз. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳар дуи номер WhatsApp, имо доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. ва ин ҷо бошад дӯстони азиз, дари склад мебошад, сараям бигем мешавад. нав сохтагианша. дари гараж дӯстони азиз, аймобайн метавонед як девол кунед ва ҳам сарай ҳам гараж мешавад алоҳида. хона срочна фурӯхта мешавад, барои ҳамин харидорҳои аниқ занг зананд. аловхона. чӣ хеле ки мебинед 2 чакдон дорад. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 6 сотиқ замин, 8 дар хона, 2 кухнӣ, 2 ҳаммом, 1 ҳоҷатхона, аловхона, гараж, анҷомхона ва подвал. ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор. нархаш $110,000. боз савдоам мешавад, документош 100% свет ҳамавақта. то маркази шаҳри Ваҳдата, яъне то стадиони Навава стансияра тақрибан 8-10 минут роҳ мебошад бо мошин. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ҳардуш WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.